ассалому алайкум бинандагони азиз, имрӯз дар меҳмонии Алиҷон Уроқ ҳастем, ки ниҳолҳои баъзие бухушрӯй зебо дора ва бо ин мардак насиб боша мо ҳамкорӣ зиёд мекунем. Ай Алиҷон Уроқов хоҳиш мекунем, ки ангурҳоша муаррифӣ кина, сортҳои ангурҳоро муаррифӣ кина. Марҳамат Алиҷон, суҳбат кунем. Сортша як бор шумо ба нишон метиҳем, бинед ки чӣ хел кам аст. Ангури Midnight Beauty. Гап зада ангирм расмоша байнда мемонам, ки мардум бибинанд. 4 дона ниҳолаш аст, 4 дона. Видеои ангураш аст, нишон метиҳем. Як дона ангураш кишмиши бедона то 12 грамм мешавад. Ана ина ин ниҳолаш. Аз ним боло пайванди аст. Пайванди ҳамисола. 4 та ниҳол решои хубкатӣ. Инаш шояд ангури пахтақанд, Cotton Candy. Номи лицензиониш Cotton Candy мебошад, номи ки украино монданд Рататуй, номи тоҷикиаш пахтақанд. Бисёр як маззаи рис дорад, қанди рис дорад. Ира маззаша нӯшашда чӣ хел мефаҳмед? Ина ба гуфтан намешавад, ба чашидан мечашед, баъд мефаҳмед ки беҳтарин ангур аст. Як 10 дона бори ҳаст. Кишмиш шелкунчик, кишмиш сурх мебошад, миёнаи дерпазгӯӣ мешавад. Беҳтарин кишмиш аст. Ин 10 ниҳол, ина шумораш навистага ҳастем. Кишмиш Алиса, Alison Seedless мегӯянд, Алиса Strannet чудеса, чанд та ном кардаган. Ина пайванди аст, ина пайвандиаш як ваҷаб. Ниҳол аз реша то нук навда ҳисоб кунед, 1 метр боло аст. Кишмиш веле сеюм класс Украина, маззаи мускатӣ дорад. Кишмиш донмайда мешавад, барои лаззат, барои хона, барои ҳавлӣ беҳтарин кишмиш мебошад. Ина ҷои пайвандиаш. Пайвандӣ ки шуд, иншоалло ки боз хубтару серҳосилтар мешавад. Мо абреска карда тайёр кардем. Касе ки мехарад аз наздик фаҳмонда нишон дода савдо мекунем. Барои шинонидан 2-3 бугум кифоягӣ мекунад. Шарт нест ки 1 метр 2 метр баланд бошад. Велес. Аз ин камтар дигар дар ҳавлӣ ҳаст. Як 10-20 дона аст. Ангури Азия яке аз ангурҳои донакдарозтарин мебошад, ки дарозии донаш 6-7 сантиметр мешавад. нӯкаш дарози занҷабилмонанд мешавад. Ин як минусаашам гуфта гузарем. гули занона дорад. Гули занона ки дорад, худаша бордор намекунад. ба ҳамин хотир ангуре ки ина бордор мекардаги аст, мувофиқат кунад агар баъд донҳои калон мекард набошад, донҳояш чӣ мешавад? Кишмишак мешавад. Гарох мегӯянд, гарохи хушрӯ нағз гардолуд намешавад. ин ангур бошад ангури беҳтарин, яке аз ангурҳои беҳтарини Япония, Ruby Roman. Ruby Roman фиқнатарин ангури рӯи ҷаҳон мебошад. Дар YouTube, дар Google дида бароед, видеои ангурашам дар мо ҳаст. ин ниҳолаи майдаи пайвандиш, як 16 дона. Ruby Roman ниҳоли калонаш, қадима 24 дона будааст. 24 дона. Бисёри ин аз тобистон дархост кардид, заказ кардаги ҳастанд. Акин аз ин ҷо пайванд рафта, ин пайванд аз миён боло рафтаги аст. ина баъзиш қалс, баъзиш борик. беҳтарин ангур аст. ба барвақтӣ дархост кунед, ба шумо дастрас мекунем. решои беҳтарин китем покошка кардаги ҳастем. рангаш сурх мебошад. кишмиш амрикои аватар, инҷа 9 дона мо дар як ҷо ниҳол кардаги будем. дар чанд ҷо ниҳол парвариш кардаги ҳастем. дар инҷо 9 дона аст озураш бахар. аз ин 5000-10 000 ниҳол дорем парвариш кардаги. ин пайванди ҳисоби 2 метра аст. ниҳоли яксола бисёр дорем. ангури велюр, ангури садрӯза мебошад. маззаи черешни, маззаи гелос дорад. фаннокиаш баланд нест, ширини бад нест. барои одамое ки парҳез ҳастанд аз ширинӣ метавонанд ки аз ин ангур истифода кунанд. бисёр шакли зебо ҳам дорад. мевааш дар канали мо ҳаст, дар гурӯҳи Facebook, дар канали YouTube мо ҳаст. мо инҷо ҳамкорӣ мекунем, ниҳолаи ҳамаша оста гузаштара ҳамкорӣ мекунем бо акаи дар YouTube мардум мешиносанд бо номи Alviza, номи сайтшон аст, канали YouTube-яшон.
با این که علی همکاری و میکنیم وزه آ یک جای میتوانید که از ما این نیهولای بهترین رو درخواست کنید. فقط از ما نشان دادیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 نمود قریب نیهول نشان دادیم. این سورت همش یکم سال شد در تاجیکستان برآمدن شد غیر اوطن. غیر این ما 80 نو داریم که فقط پیوند کرده هستیم. قلمچه که گفتیم این قلمچه حساب نمیشه، این نیهول حساب میشه. قلمچه یک درجه بیرشه از 80 نوی انگور قلمچه داریم. قلمچه هم سر میشد از 10 سومون تا 50 دلار، 500 سومون یا 600 تومان حساب بکنیم. اما 600 تومانی گفتگی ما این نیهول تمام گفتگی فروش با نداریم. میتوانید از ما درخواست کنید، مراجعت کنید، ما به شما باغ کرده میگوییم. سلامت سربلند باشید.